қонуни пайваст кардани симкод ба шабакаи алоқаи барқӣ ё аз ҷониби истифодабаранда шаҳрванд яъне муштарӣ ба соҳиби каси дигар додани симкод. Симкорти махлумот дигар кастан агар симкорт вақте ки ин симкорте ки ман ба дигар кас додам агар ин симкорт дар содиркунӣ ҷинояти хусусияти террористӣ ё экстремистӣ дошта истифода карда бошад карида бошад, дар ин ҳолат ин шахс бо ҷарима ба андозаи аз 800 то 1500 нишондиҳанда яъне аз 44000 то 82500 сомонӣ барои солҳо ё маҳрум сохтан аз озодӣ ба муҳлати аз 2 то 3 сол ҷазо дода мешавад. яъне ки муштари симкорта мегирад ба номи худуш ҳамони шахсият ва барои истифода ба дигар кас ҳамчун бизнес медиҳад. дар ҳолате ки ҳамун шахси дуюма дастгир кардан ки он симкорташ дар ҷиноятҳои хусусияти экстремистӣ террористӣ дошта шомил бошад, истифода шуда бошад, дар ин ҳолат вақте ки он исбот шуд ҳанамин гуфтагӣ аз 800 то 1500 ва маҳдудият аз озодӣ ба муддати аз 2 то 3 сол ҷазо дода мешавад.